Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Шаби гузашта роҳбари UFC Дана Вайт эълон карда гуфт ки ҷанговари бебохт Мавсар Евлоев арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. Биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. гӯш кунед. Мавсар Евлоев дар UFC ягон ғалабаи фаврӣ надорад. Охирон муҳорибаи ӯ барои ман ноумедии калон буд ва қариб ки моро хоб барад. мо вариантҳоро барои аввалин ҳимояи камарбанди Топурия назар карда мебароем ва шояд ки ин реванш бо Волкановский дар Испания мешавад. оиди Евлоев бошад, пас ин гуна корҳо намешаванд. ӯ бояд ки ҳадиақал ягон касро фавран шикаст дода ба тамоми ҷаҳон аз худ эълон кунад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон бояд қайд кард ки баъди муҳорибаи Топурия ва Волкановский бисёриҳо оиди муҳорибаи Мавсар ва Топурия гап зада истоданд, чунки онҳо ҳардуяшон ҷанговарони бебохтанд. чанд муддат пеш онҳо бояд ки муҳориба мегузарониданд ва тӯли 2 сол мешавад ки байни онҳо муноқиша аст. аммо чӣ гуна ки мебинем ҳам Дана Вайт ва ҳам худи Илия эълон карда гуфтанд ки ба Евлоев ғалабаи фаврӣ дар кор аст. ногуфта намонад ки Мавсар Евлоев дар UFC 8 муҳориба гузаронида дар ҳамааш бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес шогирди худ Ислам Махачевро чемпиони вазни нимёнаи UFC дидан мехоҳад. умедвор мешавам ки баъди моҳи Рамазон UFC ба Ислам муҳориба дар Мэдисон Сквер Гарден медиҳанд. аз нуқтаи назари тиҷорат барои Ислам муҳориба дар Амрико манфиатовар аст. ҳозир барои ӯ муҳориба нест, лекин боварӣ дорам ки ба наздикии UFC аз бозгашти ӯ хабар медиҳад. Ҷастин Гейҷи Чарлз Оливера ва муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна. ана се муҳорибаи хуб барои Махачев. ман мехоҳам ки Ислам соли 2025 чемпиони вазни нимёнаи UFC шавад. медонам ки ин чиз ба худи Ислам низ шавқовар аст. агар ки соли 2024 ду муҳориба гузаронем, пас то муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна зудтар наздик мешавем, гуфтааст Мендес. дӯстон, фикр мекунем ки дар ҳақиқат ин коро карда мешавад. агар ки Ислам дар вазни худ, яъне дар вазни сабук ду ғалабаи дигар ба даст биёрад, пас бо эҳтимоли калон ташкилот ба ӯ имконият медиҳад ки дар вазни нимёна барои камарбанд муҳориба гузаронад. шаби гузашта варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов барои телеканали UFC интервю дод ва дар он ҷо гуфт ки омодагиҳои ӯ чӣ гуна гузашт. ман лагери тамринии хуб гузаронидам ки ҳатто барои истироҳат кардан вақт надоштам. ман ба Осетия сафар кардам ба зали Заурбек Сидаков. ӯ маро ба Осетия даъват кард. ман дар он ҷо тақрибан 2 моҳ тамрин кардам ва ман миннатдории худро ба ӯ ва дастааш мерасонам. ба ҳамаи онҳое ки маро дастгирӣ карданд, онҳое ки бо ман тамрин карданд. ҳозир Осетия хонаи дуюми ман аст, гуфтааст Наимов. ва дӯстон бояд қайд кард ки лагери тамрини Муҳаммад Наимов аз 2 қисм иборат буд ки як қисми онро Муҳаммад дар Осетия гузаронд, а дуюм қисмашро бошад дар Амрико. ана худи муҳориба бошад дар Мексико мегузарад. Наимов лагери тамрини худро аллакай ба анҷом расонидааст ва айни замон ӯ дар марҳилаи вазнкамкунӣ қарор дорад. баъд худбарқароркунӣ ва муҳориба. бисёри мутахассисон боварӣ доранд ки Наимов дар ин муҳориба фавран ғолиб мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.